ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Нуруллоҳ Вайдлӯф бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. роҳи хонаи имрӯза чораҳои қоқовот қатъи нами хелмием мағозаи корез мешавад. роҳи хонаи имрӯза ана ҳамин тараф назди мактабе бародаро, территорияш беҳад территорияи хуб, камтарак поён мерем, дасти чап мегардим, раи хона мешавад. роҳи омадаи мо, хонаи имрӯзаи мо мана ҳамин аст. Сарҳад аз ҳамунҷа шурӯъ мешавад то ба ана ҳаминҷа. Дарвозаи асосӣ дорад бародаро. беҳад проекти шуда сета тиреза дорад, решётка дорад. Так дарвозаша нигоҳ кунед, маҳкама, вақти нақлиётотон намонед аз борону барф эмин. масоати хонаи имрӯзаи мо 6 сотиқ замини назди ҳавлигӣ. тамошо кунед, роҳи даромад ба маконои ёрирасонтон мешавад. инам хел картинкае дар хонатон ва дар дохил бошад хонаҳо ҳастанд. хеле гарани проекти зур кардагие. марҳамат, дохили хонаҳо шудем. нами хел мешавад як калидор ва дар қисмат шурӯъ мекунем. хона аст. хонаи якуми мо мана ҳамин хона аст. кондитсионерам насб кардагие. ва аз инҷа меем ин қисматда мешавад ҳаммом. ҳаммомшам хеле хушрӯ. пластик гирифтагие болош ва термексам насб кардагие. барои девор бошад кафел гирифтагие. аз инҷа меем мешавад ин қисматда хонаи дуюми мо. хонаи дуюми мо абои гирифтагиест бародари гиромӣ. фандил аст, як намуд лампаан ё телевизор, кондитсионер, парда гирифтагӣ. ва инҷа да бошад ҳаст хонаи сеюми мо. се дар хона будааст. се дар хона. хонашам хеле беҳад дарозӣ хушрӯъакак. хонао биромадем. ин қисмат мем мешавад ошхона. мана ошхонаро нигоҳ кунед, чӣ хел як ошхонаи хушрӯи нағзае. холодильник дора, стиральни машина дора бародаро, микроволновка дора, ҳама чиз дора. гуфтем бо тамоми чизи чораш бофта мешавад. аз вақте ки хонао мефурӯем, инҷа бо алоҳида литсинса дора меоем поёни хонада. нигоҳ кунед чӣ хел дарахтзори зурае. вақто проекташ як проекти хеле хуби бадае. ва дар қисматаш мешавад ҳоҷатхона, аловхона кардагиянд. ва дар инҷа тақрибан ҳудуди 40 квадрати дига такхонае, яъне ки подвале. ҳудуди як 40 метри квадратӣ аст. охири навор мерасем. хона дар шаҳри Кӯлоби Бӯстонӣ 6 сотиқ, се дар хона дорад. чӣ хеле ки дидин, сета телевизор дорад, дута кондитсионер дорад, бо чизои даркорӣ дорад дар ошхонаш. нархи капекай. ими картинкаш худаш миллион места. нархи хонаи имрӯза 470 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибмулкам мемонам, занг бизанен, муомила кунен, камтарак арзон карда мешавад.